ситораҳои футбол на танҳо дар майдон рақобат карданро дӯст медоранд, ҳатто берун аз он. Аз якдигар беҳтар будан ба онҳо дар ҳама масъалаҳо муҳим аст. Бинобар ин онҳо миллион маблағ сарф мекунанд то аз дигар кас фарқ кунанд. Аз ҳама воситаи машҳуртарин барои ин кор ин пур кардани гаражи худ бо мошинҳои қиматбаҳо ва беназир мебошад. Канали Фут бародарон имрӯз ба шумо мошинҳои ду ситораи футбол Криштиану Роналдо ва Лионел Мессиро нишон хоҳад дод. Рақобати онҳо дар футбол беҳтарин дар таърих дониста мешавад. Рақобати байни мошинҳои онҳо чӣ? Инро мо имрӯз хоҳем фаҳмид. пеш аз сар кардан мехоҳам аввал майнаи сари шуморо кор фармоям. Шумо метавонед ба ин саволи на он қадар қинди мо дар комментария ҷавоб диҳед. хотиррасон мекунам ки ин видео бо ёрии AdinXBet мебарояд. дӯстони мо аз AdinXBet коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро пешниҳод мекунанд. даро регистратсия кун ва соҳиби бонус шав. ссилкаи бозиро ман дар таги комментария ин видео мемонам. даромади гап бонусҳо бо промокоди TouchFoot AdinXBet барои одамони нав то 6500 рубл бонус медиҳад. имкониятро аз даст надиҳед. Лионел Месси ӯ на танҳо яке аз беҳтарин футболбозон аст, балки мошинҳояш низ беҳтаринанд. Ferrari 335 Spider Scaglietti соли истеҳсолаш 1957 ки нархаш ба 32 миллион евро баробар аст, яке аз мошинҳои Месси мебошад. Ки ӯ мошинро чанд сол пеш харида буд. ин мошин аз рӯи нарх байни дигар автомобилҳои италиявӣ рекорд гузошт, яъне қиматтарин дар таърих шуд. ширкати Ferrari номи харидорро расман нагуфт, аммо аз дигар сарчашмаҳои хабарӣ маълум гашт ки ин мошинро маҳз ҳамлагари аргентинӣ харидааст. ҳамчунин дар интернет овозҳое пайдо шуданд ки дар ауксиони ин мошин ҳам Месси ва ҳам Роналдо иштирок карданд, аммо Месси пули бисёртар пешниҳод кард. пештар аз ин дар гаражи Месси мошини дигари истеҳсоли Италия Мазератиро дидан мумкин буд. ростӣ Месси он мошинашро ба дӯсташ туҳфа кард, зеро зани ӯ Антонелла Ракуццо метарсид ки Месси аз уҳдаи идораи чунин мошини суръаташ тез намебарояд. аз сабаби оне ки Ауди сарпарасти Барселона аст, гаражи Месси ҳамчунин мошинҳои ин ширкатро пур кардаанд. ӯ аз Ауди соҳиби ду мошин Audi R8 ва R6 гардид. аз компанияи Toyota бошад Месси Prius туҳфа гирифт. ин электромобил он қадар дизайни хуб надошта бошад ҳам, аммо нархаш 200 000 евро аст. аммо пас аз анҷоми шартномаи Барса бо Toyota Месси маҷбур шуд мисли дигар футболбозони ин даста мошинро ба ширкат баргардонад. барои истифодаи ҳаррӯза ба лео бисёртар мошинҳои калонҳаҷм писанд ҳастанд. рӯзноманигорон онро бисёр вақт ҳангоми Range Rover ронданаш аксбардорӣ карданд. Криштиану Роналдо чун қоида ҳар вақт рӯзноманигорон Роналдоро дар сари чамбараки мошинҳои гуногун сурат мегиранд. аввалин мошини Роналдо Mercedes-Benz S-Class буд. ин варианти варзишии ин мошин буд ва то ҳол он дар гаражи ҳамлагари Португалӣ меистад. вақте ки Роналдо ба ситораи футбол табдил ёфт ва бисёр маош мегирифт, криро бисёр мошин мехарид ва онҳо мошинҳои арзон набуданд. Бентли, Порше, Феррари. барои мисол барои харидори Мазерати Гранд Кабрио ӯ 138 000 евро хач кард. ба Роналдо ин мошин маъқул шуд вақте ки ӯ дар рекламаи ин автомобил ширкат карда буд. вақте Роналдо ба Реал гузашт, ӯ Rolls-Royce кабриолет харид ки 410 000 евро арзиш дошт. ва ҳамон замон ӯ бо нархи 260 000 евро Lamborghini Aventador харидорӣ кард. аз ҳама мошини беҳтаринашро ба фикри худи Роналдо ӯ пас аз евро 2016 харидорӣ кард. ин Bugatti Veyron Grand Sport буд. мошини зерин яке аз баландсуръаттарин ва қиматтарин мошин дар дунё ба ҳисоб меравад. суръати максималии ин мошин дар роҳ ба 415 км/соат баробар аст. барои ин мошини ҳамлагари Португалӣ 1 700 000 евро харҷ кард. аммо барои Криштиану як Bugatti камӣ кард ва ӯ дуюмашро харид, Bugatti Chiron. барои харидани ин мошин Роналдо $3 миллион сарф кард. тавонои мотори ин мошин ба 1000 қувваи асп баробар аст. суръати максималӣ бошад 420 км/соат. барои расидани суръати ин мошин ба 100 км/соат 2.5 сония лозим аст. ҳайвони ваҳшии нав дар хонааш. бо ан ҳамин хел ҷумла Роналдо дар Инстаграм оиди харидории ин мошинаш хабар дода буд. баъдтар вақте ки Роналдо ба Ювентус гузашт, ӯ бо маблағи 400 000 евро боз як Rolls-Royce дигар харидорӣ кард. аммо баъди ин Роналдо боз як мошини дигар харид, McLaren Senna, ки нархаш ба 850 000 евро баробар аст. дӯстон, ба ҳамин тамом. боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. аз ёд набарорен лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро, ки аз видеои ояндаи мо бехабар намонед. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай, то боздид.